Мебахшам башка табиги айдаҳан барома. Не, я тай фақат. Конкретно? Қамбай. Дальше. Ростае хай уқасарвадман нестай. Да бача қад як рӯза охир рафтаги ҳасти Свидания. Қад бача. Сета қад чи? Не. Сиёҳбиҷа рафтаги дурӯғ мегӯӣ. Ростае ки оилаи Дими меҳрубони равшанӣ ва бо ӯ робита дорӣ? Не, шукада нестмон. Дӯстдорӣ меҳрубонӣ бо чиай? Ягон чизи дигар шиширгидан то ошиқӣ. Ассалому алайкум ба кулли тамошобинони канали Файзулло шоу. И барномаи ош бе пиёза, яъне ки дихта беноз намешава, ош бе пиёз намешава. Дар ин барнома фақат галдихтаро иштирок мекунанд ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо актриса, нафаре ки дар бисёре ай клипҳо, бисёре ай киноҳо иштирок кардагиай ва айни замон аудитория муайяни хича камтарам ки бошад дора. Залайхохона даъват кардагим. Хуш омадем ба барномаи мо. Як салом алейкум қадми мухлисон. Ассалому алейкум ҳамада саломи хидмат мерасонам. Раҳмати калон ки ба барноматон даъват кардем. Ай шарти барномаи мо огоҳ нестем? Не. Ҳозир мерем ай якум саволи барномаи мо мерем ва барномаи мо камтарак қызиқ мегзара, ба хирсандӣ мегзара, бо базиқӣ мегзара. Хоҳиш мекунем ки ба дил нагирен, амхел ҷавоб додам гирен. Қабул? Қабул. Мерем. Якум саволе ки дар барномаи мо ва маънои барномаи мо ош бе пиёз намешава, дихта беноз намешава. Ҳаст нафаре ки нози Зулайхохона дар дасташни ӯро ин бардора, яъне ки қадр қимат куна ва ҳамаи капризоша нозоша бардора. Фарқ дора? Ҳаста хеле бисёра, на? Не, я тай фақат. Конкретно? Қамбай. Дальше. Се паҳлӯи сихта гап зан, мисол се паҳлӯе ки мисол бачаҳое ки мехоҳанд ки дар дили ти ҷо биёванд, ҳамади се раҳе ки мисол ба дили тира ҷойёшанд, паҳлӯи систита ки мисол метавонанд ба ҳамон воситаҳо дили тира биёванд. Якум меҳрубонӣ, дӯстдорӣ. Ти хеле меҳрубонӣ, дӯстдорӣ мефаҳмӣ чи? Дӯстдорӣ барои пул дошта бошӣ, бояд мошин дошта бошӣ, квартира дошта бошӣ, баъд зур бидай тира. Чиз дошта бошӣ, дӯстдорӣ набоша чи? Намешавад. Крутой. Дальше. Кадом хӯрокҳои миллиро пухта метонӣ? Қариб ки ҳамаша метонам. Яъне ки ту гуфта метонӣ ки кадбонӯи моҳирӣ. Хайҳо. Баъди хӯрдан шишка намебаранд? Не. Беҳтарин. Чорум саволи барномаи мо. Дар сторис зиндаги кардан қинай. Челе ки ман мебинам Зулайхо ҷое ки мерава як видео ягон сиёнка мекуна, ягон рафт финал ягон сиёнка кардан мепартоя. Ҳамин корро ба тара қӣ нестанд? Не. Наоборот осона, на? Вдохновят мекунанд ба фикрам барои кор. Ай ҳама хӯроки болаззате ки ти худат пухтагӣ ва тавсия медиҳӣ ки ҳама хӯрокро бихӯранд чи ай? Кабоб. Кабоб? Бародари аз меҳрубони ма касе ки ҳамҷо иштирок кесай, Зулайхохон даъват кесай ки хонаи мо дома кабоб мепазем, биён иштирок кунем. Кай? Фарқ надора. Аниқ? Мерем ба дигари саволмон. Ака барномаи шӯхӣ ба шӯхиҳо мешава, ба амхел мешава, мисол мехоҳем ки камтар ба хушнандӣ бидора. Кадом одам хушбахттарин дар назари ту ва чаро? Хушбахттарин нафаре аст ки падару модар дора ва дар баршонай. Яъне ки ту гуфта метавонӣ ки ту хушбахтӣ? Мебахшам башка табиги айдаҳан барнома. Дальше. Ба чӣ ва ба кӣ такя мекунӣ дар вақтҳои қим биданат? Яъне мушкилӣ дорӣ ку? Мушкилӣ? Ягон мушкилӣ меғалата, мисол ба кӣ ва ё ба чӣ такя мекунӣ? Мисол ака кӣ ба ягон нафар ва чӣ пул ягон чида мисол такя мекунӣ ки мисол кор талаб мекунад? Мақсад мисол ту як проблема ғалати дӣ. Ҳастай. Мақсад кӣ ҳал мекунанд? Ки яъне ки шахсият. Мерем ба дигари савол. Ягон каса сахт ранҷондагӣ ҳастӣ дар ҳаётат? Безеб ранҷондагӣ ҳастӣ? Ва бисёртар Зулайхоро дӯстои мардаш хафа мекунанд, шикаст додагиан ё дӯстои духтариш? Духтарӣ. Сахт хиёнат мекунанд? Мақсад одами наздик. Мумкин аз баъдишон боша, навачон боша, мисол нисбати мекунанд ва ин чизо мегзарад. Бале. Баъда бача қад як рӯза охир рафтаги ҳасти Свидания. Қад бача? Сета қад чи? Не. Сиёҳбиҷа рафтагӣ дурӯғ мегӯӣ? Рафтагӣ бидай. Чаро маҳз актрисагӣ, блогерӣ ва ҳамин равияро интихоб кардӣ? Равияҳо бисёранд кор агар бигӯӣ мисол.
мақсад мада маъқул буда аввал баъд як саволи дигар артист шунависӣ сароянда шунависӣ ҳастм насиб планда ҳастая хай мебинем ростае ки оилаи дими меҳрубони равшанӣ ва бо ӯ робита дорӣ не гап дурӯғ аст ин источникое ки моро саволро овардан додан яъне ки точни фиксировать кардаган ки ту оилаи меҳрубони равшанӣ не дар байни мо вообще ягон чи набуда танҳо дар як клип широ кардӣ тамом а дишая чӣ чи хади дишая чӣ рафт омад дорӣ якон рафт омад надорам просто ролик тамом дар съёмкаш кадом хислати хита кадом феъли хита пеш аз шиносшавӣ мехоҳӣ ки бача будонам ҳаст ягон феъли баъде ки дорӣ ки мисол ман мефурад ки баъди отношения шидан ягон қиссаи безебе ки мисол агар бача будонам мисол баъд мисол ҷидо шудем мехоҳӣ ки пешакӣ бугӯиш ки ҳамон чиз мисол дар нешта проблема нашавад не нестай хеле сона дорӣ оиди чӣ метавонӣ рӯзи дуроз шахшах кунӣ дар бораи чӣ мефурад ки рӯзи дуроз шахшах кунӣ ва метавонӣ шахшах кунӣ ҳамин лағлақҳои занакӣ ёна фикрам ин ҳамо сиёҳпичай ку ки не ман қабису гап намезанам яъне ки ту значит обсуждат намекунӣ не беҳтарин корро мекардай мара ту гап назанам гап ҳаст ягон чизе ки ту ай вақташ орзу доштӣ ва ҳолам ай пайи амалӣ карданашӣ чӣ хай наметавонам гуфта секрет айне ки ба наздикӣ шу кардани айён не шу кардан нест моли саволи дигаре идеал ва кумири ту кия дар зиндагӣ идеал яъне ки нафаре ки ту ҳамро тақлид мекунӣ ва мефоҳӣ ки ба ҳамон монанд бошӣ ва рафтори ҳавай либосои ҳавай ба ҳамон монанд мекунӣ несае хеле не ман ба ягон кас дадам хеле феъл надорӣ не ай чӣ пушаймонӣ дар ҳаёт ай баъзе одамое ки мақсад қадшон шинос шудам ишқ чист ва ишқ гуфта чиро мефаҳмӣ ту дӯстдорӣ меҳрубонӣ бо чиай бук ягон чизи гар ширгидан ту ошиқӣ ки ошиқзайхо қадиша ошиқа овара дар пишкамера ошиқ саволҷавоб пурсесай ба дигари қисми савол мезадем бисёре ай духтаро баъди ай шушон ҷудо шидан ки ай шавҳаршон ҷудо шидан рӯ меёрам ба санъат яъне ба ҳофизӣ сарояндагӣ блогерӣ чӣ сабаб шуд ки маҳз ту ҳоли шавҳар накарда дар синни соли 21 солагӣ дар ҳамин ҷодуҳо қалам мондесӣ ман ай хурдим ҳавас доштам хай мумкин шавҳар кунам бас кунам яъне ки орзуи популяр ниша надоштӣ ту гуфта метавонӣ ки агар ту шавҳар кунӣ духтари зиндагӣ қабл мешавӣ яъне ки мехоҳӣ ки зиндагӣ танҷу осуда дошта бошӣ яъне ки бисёре духтаро ҳамиса орзу мекунанд вале мутаассифона бисёр муяссар намешаванд мерем ба қисми дигари савол кадом хоҳи охиронта медонем ба ёд биёрӣ дар ёдам нест охирон вақту хоб надидистам хоб надидистай значит правильно хоб надидистай ростае ки як шахси беҳад сарватманд 2 метра гирифтагиай ва мехоҳад ки бо ту оила барпо кунад ростае хай уқа сарватманд нестай дасташ нест бахча до ҳастай бахча қамбай хиёната бахшида метавонӣ хай мебахшимоне ки ранги пештара қатиш чӣ намекунам аммо одаме ки мақсад хиёнат мекунад мебахшимша агар одами наздик боша мебахшимша оне ки ранги пештара намешава яъне ки одам як бор шикаст мехӯранд яъне ки гуфта ту метавонӣ ки ҳамаи зан мебахша вале фаромӯша мекунад не фаромӯш карда намешава саволи оянда мегзарем ба қисми дигари саволмо ба фикри ту кадом ном барои кӯдак зебанда мисол ту фарзанддор шудӣ агар духта биёи чӣ номош мекунӣ ва бача биёи чӣ номош мекунӣ кадом номо барои тура писанданд ай духта бача фарқ надорад ай бача муҳаммадҷон ай духта ойша омина саволи навбати мо ба ту бисёр пишак махӯла ё кисак пишак себ ё анор анор клубник ё малина клубник роналдо ё месси роналдо шарбати олуча ё шарбату зардолӣ ягонташ ба ту бисёртар саёҳат махӯла ё ки дар хона нишастан саёҳат дубай ё тоҷикистон тоҷикистон америка ё москва
ягон туш. Рубл ё доллар? Рубл. Беҳтарин. Яъне ки савол ҳастан ки мантиқӣ мегзарем айбани саволумон. Ба ту бачаҳои бой махӯранд ё камбағал дар зиндагӣ? Серьёз рост. На камбағал боша, на бой, мақсад средний. Зиндагиро қабида бутона. Зиндагиро пеш бурда тона. Саволи ояндаи мо. Ростае ки барои популярӣ шидан ба ҳамаи мушкилиҳои зиндагӣ рӯпарӯ шидагӣ ва ҳоло ҳам рӯпарӯӣ ва мехоҳӣ ки ҳамеша давом битӣ? Ростае. Дар дуруни ҳар як шахс як қиссае ҳастае ки дарднокае. Ҳар дафъаи ба ёдаш меояд, дардаш мегира, аламаш мекунад, мехоҳад гиря кунад. Ҳамон хеле қисса дар дуруни таам ҳастае? метавонӣ кам қисса кунӣ барои сабук шиданат? Наметавонам Файзулло. Наметавонӣ? Хоб бо ки надорам, мо ягон маҷбурам мекунем барномае ва камтар суҳбати озод мекунем дар охири барнома. Хай охирон я одаме буд ки дилма тамоман шикаст. Ама одама? Яъне ки ай ишқ шикаст хӯрагӣ? Не, ай ишқ не. Ай одами наздик. Ва ба мисли ҳар вақта мо дар охири барнома як камтар суҳбати озод мегзаронем. Ман чӣ хеле тра мешиносам, фикри хма дар бораи ту мегӯм ва фикри тра гӯш мекунем. Хеле. Зулайхобону қадиш қариб ай моҳи 20 декабр, 15-20 декабр шуносем ва аввал дар беҳад парвадид кардаги ҳам қашум жидагим ки як кино сёмка мекардем, бояд кинои соҳилнавӣ рости гап парвадид кард, чанд рӯз наомад, баҳона ков, дурӯғ гуфт ва мо даже тасмим гирифтем ки беҳамиям киноро тамом мекунем. Нагемш ки мурда габарни кино. Не ки мутаассифона хай мутаассифона яъне ки хуб шид ки омад дар давом кино иштирок кард ва ҳар як кас проблемаи худшо надорад ва қатиш ҳамсӯҳбат шидем, фаҳмидем ки духтара ки яъне ки мехоҳад ки чақчақӣ боша, мехоҳад ки озод боша, не ки як чиз ман фикр кардам ки фақат дар фикрай. Ими вақти сёнка рафтеса, не ки дар худаш ами ҷай, не ки ёз дар дигар ҷой фикр рахидаш. Вот одной тоже ҳами хеле ҳастае. Ростае. Худаш дар дигар ҷой ва на чӣ проблемае дорад ки намехоҳад дигарро бидонанд. Сабаби рӯ ба санад оварданаш яъне ки популяр нестае ва мехоҳад ки популярни бошад дар байни одамо дар кӯчаҳо бинам мешиносанша. Ҳамин чизай ва цели асосиш дар зиндагӣ хушбахш шидан қатъи ягон нафаре ки бениҳоят дӯстш дорад ва ира ба ҳамаи чӣ таъмин карда битонад. Ҳастае. Не ҳастае, фаҳмо баъд мегӯм баъзе духтаро ки нозу низи калашмаи кам доранд ва нозу низи Зулайхохон дар дараҷаи уровни ҳастае ки нафаре бошад ки асабои ором дошта бошад ва бардошт кунад. Асоб бинад телефонаша ҷавоб надоданда. Сабр кунад. Дуруст гуфтам? Хушомадем ба барномаи мо. Барномаи мо ном дошт ош ва пиёз. Агар ягон саволи мо зарраи шуморо ранҷонда боша, узр мепурсем ба шумо. Хушомадем Нурида Тоҷисар ва барномаи мо ба шумо писанд омад? Ягон бемаъно набуд? Не. Якин барномаи шумо иштирок кардем? Бале. Ва умедворем ки дар оянда барномаҳо пайҳам шаванд ва ба Зулайхо занг задан қин шавад. Мисол бигӯм Зулайхо давай як барнома сёмка кунем, ман наметавонам гаван, вале ба занг мезанам. Ман ай таҳдидӣ мехоҳам ки ҳамин чиза мехоҳад бошава, барош ки вай дастаточно меҳнат кардага барои корора ва ба ту муваффақият хонем. Дар охир барои подписчикои чӣ гуфтамӣ? Раҳмат ки ба барноматон даъват карден. Ба ҳамаи шумо бурдбориҳоро хонам. Ташаккур. Раҳмат ки шумо иштирок карден, хушомаден ва оянда барномаҳои зиёд мешавад. Мо шуморо дар барномаҳомон дидан мехоҳем. Зиндаву ҷойдон бошем. Ба шумо муваффақият ва бурдбории орзумандам. Раҳмат.